салом алейкум ба мардуми тоҷик ки дар ин муддате ки мо маблағи барои ки худораҳмати улуғбекҷон ҷамъ кардаги будем одамое ки дастгирӣ карданд ба ҳама ҳазор раҳмат. аз сабабе ки натонистем улуғбека ба ин пули ки ҷамъ кардагӣ ба ҳиндустон роҳӣ кунем, дар фикр омадем ки барои се фарзанде ки улуғбек худораҳматӣ дорад, амал, гулчера, асмоа, ҳавайда гуфтем ки хона гирем. Тем як ба фимкори хубтарин ҳамин меша ки барои ки ҳазор раҳмат ки дастгирӣ карден, ҳар яктатон самихтона гузаронден барои улуғбекҷон ҳаку дар ҳаққаш дуо кунен. наме ки мо хона харидем барои амал, на калидои хона, на документати хасмотори хона, ҳамаш дар номи худаш гузаштагиан, дарсни дар номи худша, полни ай одамое ки маблағ додан, ҷамъ кардем, гуфтем ки ҳамин чизе кардем, ин хонаро дар амал месупорем, дига дар ҳаққаш дуо мекунем. худо ҳазор раҳмат ки одамое ки дастгирӣ карданд, ай ғариб, ай гуҷое ки шумо моро дастгирӣ карден, ба ҳамат як-якта раҳмат. одаме ки дастгирӣ кард, дар ин вақт ман ки занг задам бисёриша ки маро фаҳмиданд, дар положение ман дуромадам, гуфтанд масро ӯ як дӯсти беҳтарат буд ки ту хоҳад дастгирӣ кардӣ. мо чиқадр одамо даводав бисёр карданд, бисёр корое ки мо чӣ қадр тонистем кардем. ай даст мо ҳам мебоям, мо зиёдша карда наметавонем, мо чӣ қадр даст мо омадам кора кардем, даводав кардем ки хай ки вақти соаташ ҳамин буда. моро ки омаданд духтуро диданд, гуфтанд ки мешавад шумо тестар кунед, ҳиндустон роҳӣ кунед. муддате ки мо пула ҷамъ кардем, хай натонистем. нама хона харидем шамалҷона, хай худо борига нахонад, амалҷон табрик боша. ина гулчера духтараша, духтари майдаки дигараш дар хонашона ва майдае. хай ки худо насибшон кунад хона. хай ки чӣ гуфтанӣ ҳасти барои одамое ки дастгирӣ карданд, гап занама. Ассалому алайкум апаҷоно, акаҷоно. Худо хайри кардагитонам ба даргоҳаш қабул кунад. Мо аз чанд дадаҷонам ҳазор раҳмат мегӯям.